марти соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин гуфтугӯи телефонӣ анҷом доданд. Дар оғози суҳбат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҷумҳурии мардумии Чинро бо ҷашни гузаштаи баҳор ва оғози соли нав иди анъанавии мардуми Чин самимона табрик намуда ба ӯ саломатӣ, хушбахтӣ, сарбаландӣ ва муваффақиятҳои нав дар кори роҳбарӣ ва ба мардуми дӯсти Чин сулҳу субот ва шукуфоӣ орзу карданд. Роҳбари давлати мо муваффақиятҳои азими Чинро дар бисёр соҳаҳои ҳаёт ва мустаҳкам кардани эътибори он дар арсаи байналмилалӣ дар даҳсолаҳои охир қайд намуданд. ҳамзамон пешвои миллат ба дастовардҳои кишвари ҳамсоя дар самти рафъи камбизоатӣ диққати махсус дода муҳтарам Си Ҷинпин ва мардуми Чинро бо муваффақиятҳои азимашон дар ин самт табрик гуфтанд. Дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо самтҳои мубрами ҳамкориҳои дуҷонибаро дар доираи муносибатҳои шарикии ҳамаҷонибаи стратегии Тоҷикистон ва Чин муҳокима карданд. дар ин зин масъалаҳои густариши ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ аз ҷумла дар арсаҳои иқтисод ва тиҷорати рақамӣ, нақлиёт ва соҳаи кишоварзӣ, инчунин қадамҳои миёнбаъдаи муштарак дар ин самт ва бо мақсади коҳиш додани шиддати таъсири буҳрони ҷаҳонии молиявию иқтисодӣ ки дар натиҷаи пандемияи COVID-19 ба вуҷуд омадааст баррасӣ шуданд. сарвари давлат муваффақиятҳои Чинро дар мубориза бо эпидемияи коронавирус қайд кардам. Ба раиси ҷумҳурии мардумии Чин миннатдории ҷониби Тоҷикистонро барои кӯмак ва дастгирӣ дар рафъи оқибатҳои пандемия, аз ҷумла омодагии ҳукумати Чин барои ба Тоҷикистон ба таври ройгон додани ваксинаи зиддивирусии истеҳсоли Чин иброз доштанд. дар ду кишвар дар маҷрои мӯътадилгардонии устувори он изҳори умед намуданд. сарони давлатҳо ҷонибдории худро аз рушди минбаъдаи робитаҳои фарҳангии гуманитарии Тоҷикистону Чин ва омодагии тарафҳоро ҷиҳати таҳкими ҳамкориҳои судманд дар соҳаи амният изҳор карданд. дар заминаи баррасии равобити бисёрҷониба ба раёсати феълии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай ва саммити ҷашнии созмон ки қарор аст соли равон дар душанбе баргузор шавад, таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. сарони ду давлат бо изҳори қаноатмандӣ ҳамкории кишварҳои худро дар доираи дигар созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, пеш аз ҳама созмони Милали Муттаҳид ва машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё таъкид намуданд. зимни суҳбат оид ба дигар масъалаҳои мубрами байналмилалӣ ва минтақавӣ мубодилаи пурсамари афкор сурат гирифт. бо истифода аз фурсат, раиси ҷумҳурии мардумии Чин муҳтарам Си Ҷинпин табрикоти самимии худро ба мардуми Тоҷикистон ба муносибати ҷашни Наврӯзи дар пеш истода арз намуданд. дар анҷоми суҳбат ҷонибҳо бори дигар тасмими худро оид ба пешбурди минбаъдаи муштараки рушди тамоми самтҳои муносибатҳои Тоҷикистону Чин дар рӯҳияи дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва эътимоди тарафайн таъид карданд.